сохтмончиён пайвандгари асрҳою наслҳоянд. Салом арз мекунем ба шумо тамошобини азизи телевизиони Тоҷикистон. Ин дам пешниҳоди шумост барномаи навбатии меъмор аз идораи барномаҳои меъморӣ, сохтмон, нақлиёт ва коммуникатсия. ҳоло мо дар бинои нави парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем ки айни ҳол кормандон сохтмончиён ба иҷрои корҳои сохтмонӣ машғуланд ва раванди корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур дар сатҳи баланд қарор дорад. имрӯз дар бинои мазкур зиёда аз 600 нафар кормандони маҳаллӣ ва чинӣ ба кор ҷалб шуданд ва дар ин барнома дар бораи иншоотҳои дигар низ ба шумо маълумот медиҳем. иҷрои ҳама кору амал дар ҳаёт тартибу низоми худро дорад. сохтмон нест. зеро беноватгирии талабот ва қоидаҳои зарурӣ натиҷа мусбат нахоҳад буд. чандин марҳилаҳо тай карда мешавад то як бино бунёд шавад. бинои нави парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон низ яке аз иншооти азимест ки раванди корҳои сохтмонӣ дар он аз ҷониби бинокорон марҳила ба марҳила анҷом бахшида мешавад. бо таҳияи лоиҳаи бинои нави парлумон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ташкилоти лоиҳакаши давлатӣ дар якҷоягӣ бо ширкатҳои лоиҳакаши хориҷӣ корҳои сохтмонӣ ҳанӯз аз моҳи августи соли 2020 дар ҳар ду иншоот оғоз ёфт ва имрӯз низ иҷрои корҳои сохтмонӣ бо сатҳу сифати баланд ва дар доираи талаботи ҷойдоштаи соҳаи меъморӣ ва сохтмон ҷараён дорад. бо боварӣ метавон гуфт ки лоиҳаи бинои нави парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон зебову замонавӣ офарида шудааст. гузоштани мехсӯтонҳо пурра ба анҷом расидааст. дар иншооти мазкур 598 мехсӯтон ҷойгир карда шудааст ки дарозии мехсӯтонҳои истифодашуда аз 23,3 метр то 24,2 метрро ташкил медиҳад. бинои парлумон аз таҳхона ва 4 ошёна иборат буда масоҳати умумии он 43570 метри мураббаъро ташкил медиҳад. аз ҷумла барои дастрасии гулу бутаҳо, дарахтон ва фаввораҳои гирду атрофи бино бо об дар қитъаи муайян гардида сохтмони чоҳбун аз чуқурии 130 метр пешбинӣ шудааст. сохтмончиҳо сари вақт ба масъулияти сохтмонӣ дастрасӣ доранд ки имкон медиҳад ки ба муҳлати муайян иншоотро ба итмом расонанд. дар иншоот озмоишгоҳ бо таҷҳизотҳои замонавӣ насб шудааст. ҳар як масъули сохтмонӣ ки дар иншоот истифода бурда мешавад, аввало ба озмоишгоҳ озмоиш менамоем тиқи меъёри қоидаҳои сохтмонии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгӯ бошанд, баъд иҷозат метиҳем барои истифода бурдан дар сохтмон. иншооти мазкур дар масоҳати 8 аз 172 гектар сохта мешавад. тамоми масолиҳе ки дар сохтмони бинои нави парлумон зарур аст, пеш аз истифода ҳатман мавриди озмоиш қарор дода мешавад. дар озмоишгоҳ таҷҳизоти ҳозиразамон барои санҷиши масолиҳе ки дар сохтмони иншоот истифода бурда мешаванд ба пуррагӣ мавҷуд аст. ҳолати мустаҳкамии бетон ва арматура, ба талаботи сохтмон ҷавобгӯ будану набудани семент ва дигар масолиҳи сохтмонӣ дар озмоишгоҳи мазкур пурра муайян карда мешавад. ёдовар мешавем ки тибқи нақша корҳои сохтмонӣ дар бинои нави парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2023 пурра ба итмом мерасад ки барҳавову замонавӣ хоҳад буд. солҳои аввали соҳибистиқлолӣ, норасоии муассисаҳои таълимӣ яке аз мушкилоти ҷиддии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб мерафт.
рафта рафта ин мушкилӣ ҳам то андозаи ҳалли худро пайдо кард ки маҳз бо сиёсати маорифпарваронаи роҳбари давлат алоқамандӣ дорад ва солтосол шумораи мактабҳо дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ афзун мешавад. Дар ин замина ҳоло дар шаҳри Душанбе бунёди 32 муассисаи нав давом дорад ки бо фароҳам овардани шароити басо арзанда то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қомат меафрозанд. бинои гимназияи рақами 4 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе барои 2500 хонанда дар ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе аз ҷумлаи иншооти ҷашнӣ ба ҳисоб меравад. бинои муассиса 4-5 ошёна буда аз 9 қисмат иборат аст ва дар тар шакли бисёркунҷаро дорад. ҳар як симхона барои 24 хонанда пешбинӣ шудааст. муассисаи мазкур ба шабакаи ягонаи гармидиҳӣ пайваст карда мешавад. иншоот бо риояи ҳатмии қоидаҳои меъёрии сохтмон бо байнобатгирии талаботи байналмилалии муассисаҳои таълимӣ ва шароити зарурӣ бунёд хоҳад шуд. дар бинои гимназияи мазкур қисми ками корҳои пардозгарӣ ва рангуборкунӣ мондаасту халос. аллакай таҷҳизоти таълимӣ аз ҷумла мизу курсиҳо дастрас гардидааст ва марҳила ба марҳила ҷобаҷогузорӣ карда мешавад. аз рӯи лоиҳа дар муассисаи мазкур синфхонаҳои фаннӣ аз ҷумла синфхонаҳои лингафонӣ, химия, физика, биология, технологияи иттилоотӣ, геометрия, омодагии дифои ҳарбӣ ва ҳуҷраҳои алоҳидаи озмоишгоҳӣ, инчунин толори варзишу маҷлисгоҳ таъсис дода хоҳад шуд ки талаботи замон аст ва ба ин самт аз ҷониби шаҳрдорӣ аҳамияти хоса зоҳир карда мешавад. раванди иҷрои корҳоро кормандони масъул ҳамарӯза назорат мекунанд ва ба ошкор гардидани камбудӣ баҳри бартараф намудани он ширкатҳои сохтмонӣ қатъӣ муваззаф мегарданд. сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ барои 1200 хонанда дар ноҳияи исмоили сомонии шаҳри Душанбе низ ба анҷом расидааст. бино аз 5 қисмат иборат буда дар баробари синфхонаҳои таълимӣ дар он таъсиси китобхона, толори варзиш, маҷлисгоҳ мавҷуд мебошад. ҳоло корҳои ободонӣ берунӣ ва баъзе сабзазор кардан боқӣ монд. мо дар муҳлати муайяншуда бинои мазкурро то арафаи 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон сарбаландона бе ягон нуқсону камбудӣ хоҳем супорид. таъмир ва сохтмони бино пурра аз рӯи лоиҳае ки институтҳои тадқиқотӣ тасдиқ карда шуд, сохтмон ба итмом расид ва ягон нуқсони сохтмонӣ вуҷуд надорад. бино ба талаботи меъмории имрӯза ҷавобгӯ буда, беруни он ба ранги сурх ва тасмаҳои сафед оро дода шудааст ба қисмҳои рӯшноидиҳандаи замонавӣ дар ободонӣ бошад, гулу гулкардҳо боз қатор ва симчӯбҳои рӯшноидиҳанда дар атрофи панҷарае гирифта шуда насб карда мешавад. дар мактаби мазкур таҳсилот ба забони русӣ пурра ҷорӣ карда шудагӣ буд ва боз ҳам бо бинои нав ки сохтем ин идома меёбад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 низ бо фармоишгарии дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сохта мешавад ва дар он корҳои пардозгарӣ ва рангу бори иншоот идома дорад ва муҷаҳҳазгардонӣ бо лавозимоти таълимӣ дар муҳлати муқаррар гардида иҷро карда мешавад.
مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 14 برای 1200 خواننده در ناحیه اسماعیل سامانی شهر دوشنبه جایگیر بوده. آن از 4 آشیانه و 5 بلاک عبارت می باشد. کارهای آهن و بتانی پور را به انجام رسیده است. حالا ساختمانچیان و کارهای آرایشی و پردازگری مشغولند. نزدیک 100 نفر کارگر کار کرده ایستاده است. مؤسسه مذکور با طلبات زمان معاصر جوابگو بوده و استقبال 30 سالگی استقلال دولت جمهوری تاجیکستان ساخته شده مورد بهره برداری قرار داده می شود. در مکتب مذکور تالار ورزشی برای 300 جای نشست، مجلسگاه برای 600 نفر پیشبینی گردیده، صنفخانه‌های فنی، کتابخانه مقرری و الکترونی و دیگر حجره‌های یاری رسان مطابق به نشاندادهای لایحه ساخته شدند. تجهیزات‌های درونی، стул, парта و دیگر چیزهایی که لازم است، صنف‌های مخصوص شیمی، بیولوژی، تعلیم مهنت، سیخ‌های دوزندگی، دوریدگری، همه با اسبابایی که از خارج آورده تامین کرده در روزهای نزدیک وصل کرده میشه. در ساختمان مذکور حالا 120 کارگر خدمت رسانیده در روزهای نزدیک فقط یک 50 نفر برای آبادانی اطراف دیگر یگان کمبودی نیست است. همه در مهلت معین شده به پورگی میسپاریم. سالهای اخیر با بهتر شدن وضع اقتصادی مملکت و رشد ساحه‌های گوناگون جمهوری از جمله سمت معماری و ساختمان در جمهوری، نقشه گنرالی شهر و ناحیه‌ها و نقشه‌های مفصل آن ترتیب داده می‌شوند. در زمینه آماده گشتن نقشه گنرالی شهر دوشنبه امروز در حدود شهر از کوچه و خیابان‌ها سر کرده تا باغ و مرکزهای فراغتی، گلگشت‌ها، خانه‌های استقامتی، بیناهای معموری نوسازی گشته با طلبات زمان موافق گردانیده می‌شوند. حالا با فرمایش دیرکسیای ساختمان انشاءات حکومتی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه ورزشگاه برای 30,000 جای نشست، تئاتر ملی تاجیکستان، بینای نو پارلمان و حکومت جمهوری تاجیکستان، بینای وزارت مالیه جمهوری تاجیکستان، گیمنازیای رقم 4 برای خوانندگان با لیاقت شهر دوشنبه برای 2500 خواننده در ناحیه فردوسی، مکتب رقم 14 برای 1200 خواننده در ناحیه اسماعیلی سامانی و یک قطار انشاءات خرد و بزرگ دیگر بنیاد شده ایستاده است. استفاده صنعت بلند معماری از جمله عنصرهای معماری ملی، کنده‌کاری، نقاشی در انشاءات تعینات گوناگون فراوان استفاده برده می شود. رشد بی‌سابقه تکنیک و تکنولوژی و نوآوری‌های بی‌مثل در ساحه معماری و ساختمان امکان فراهم می‌آورد که دلخواه بینای و انشاءات با رعایت حتمی قاعده‌های معماری و طلبات بین‌المللی بنیاد شود.